Салому алейкум ба ҳама падарон, модарон, хоҳарон ва бародарони азиз. Хуш омадед бародарони ба канали ман. Касоне ки подписатсия кардагӣ нестанд, марҳамат бидонанд подписатсия кунанд. Насиб бошад иншоаллоҳ мо раҳсипор шудем ба тарафи Тулский област. Як бародари мо аз бемории ранҷ мекашид, бисёр хоҳиш карданд ки биёянд моро бинанд. Хай мо иншоаллоҳ ки тарафи Тула рафтаастем. иншоаллоҳ ки кӯшиш мекунем хизмат расонем. ва бародарони азиз, вақти ҳар як видеое ки ман мемонам бетараф набошед, дастгирӣ кунед. иншоаллоҳ дастгирӣ мекунем. оянда кӯшиш мекунем ба ягон ҷо временно ягон чӣ бигирем, временно ягон офис бигирем барои қабул кардани беморон. Ягон ҷое ки мақсад ҳам просто қабул карда бошавад, тамом. ва ман гуфтанӣ ҳастам бародарои азиз ки оиди бемории коронавирус гуфтанӣ ҳастам бародарои азиз ки рӯзи 11 июн аллакай дору ба истифода бироварда мешавад. 11 аллакай дар тамоми банисо ман то ҷое ки маълумот дорам аллакай бироварданишанд дар банисо. фақат аввал беморонро, баъд одамое ки мисол нав касал мешаванд, ҳамон беморона дору истифода мебаранд. Доруа дидан хай дору беҳад эффектив нест. 4-5 рӯза одам сиҳат меёбад. ва гуфтанӣ ҳастам ки мисол шумо фикри зиёдатӣ накунед. барои чӣ? барои он ки мақсад вақте ки шумо занг мезанед ҳаматон хай ростгап асаботон хароба. сабабе ки мақсад шумо метарсед ки мо соз мешем намешем. барои аввал гуфтам як ин видеоро ба ҳамаи шумо расонам. хай ҳаматон ин хушхабар огоҳ бошед. ва чуноне ки шумо мебинед дар раҳ рафтаастем. иншоаллоҳ бовар кунед бародари азиз, дар оянда фикрҳои хуб дорем. иншоаллоҳ дастгирӣ кунед. ҳай шояд ки як хуби мо ба ҳамаи шумо шояд ки бираса. иншоаллоҳ ман кӯшиш мекунам фарзанди мусулмонам алҳамдулиллоҳ кӯшиш мекунем хизмати мо ба шумо бираса. баро кӯшиш мекунам ки ака ҳамчун духтур ман ки духтур ҳастам кӯшиш мекунам вақте ки мардум манро ба некӣ ёд кунанд, не ки ба гандагӣ. иншоаллоҳ боварӣ дорам, айхудам боварӣ дорам иншоаллоҳ ҳамаи корро хуб мешавад. барои чӣ? барое ки рӯзое буд ки мо беморонро даже дар дарини мошин қабул кардем. мисол уколу дору назарченш ҳамаша. хай барои намаи бародаро инам хеле гап хабар. ин агар маъқултон бошад бинед ки дар раҳ рафтаастам. ина ман мошина кардаастам. ина барои ҳанамо мегӯм бародаро бетараф набошед, дастгирӣ кунед. чӣ ба оха бачад мегӯянд 100 рӯз дар бор, як рӯз дар кор нахоҳ ки иншоаллоҳ як сухане натонем гуфта ки шумо ҳамин чӣ раҳо бошед. иншоаллоҳ ман кӯшиш мекунам бародаро хизмати хидмат ба ҳаматон мерасонам. шояд ки ман новичокам, шояд ки дигарҳо фикр кунанд ки ин ки аст ки нест. ман боригар мегӯям ки ман доктор. иншоаллоҳ хизматам бечунучаро ба ҳама мардуми тоҷик мерасонам. хуб, худо нигаҳбонту боша бародарои азиз. агар маъқулту бошад лайкот нигоҳ кунед. дар тарафи Тулский област рафтаастем. ина